мавзӯи дигар вуруд ба бозорҳои ҷаҳонӣ бо маҳсулоти саноатӣ ба хотири ҷалби харидорони бештар барои маҳсулот сурат мегирад то аз ин роҳ заминаҳои рушди истеҳсолот ва санъаткунонӣ дар дохили Тоҷикистон фароҳам оварда шавад. Ширкати муштараки Акия Авесто Автомотив Индастри бо ҳамин мақсад ҳузури худро дар арсаи байналмилалӣ густариш медиҳад. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус таҳия шудааст. ширкати муштараки Тоҷикистону Туркия Акия Авесто Автомотив Индастри ки моҳи январи соли 2018 бо ҳузури пешвои миллат ифтитоҳ шуда буд, ҳамакнун ҷиҳати дарёфти бозорҳои эҳтимолӣ барои содироти нақлиёти мусофирбарӣ қадамҳои устувор бардошта истодааст. бо ҳамин мақсад дар ҳудуди технопарки шаҳри Тошканди пойтахти Ӯзбекистон маҳсулоти Акия Авесто муаррифӣ гардиданд. дар ин технопарк ки он иттиҳодияи корхонаҳои саноатӣ низ мебошад, 6 номгӯи маҳсулоти истеҳсолии Акия Авесто ба намоиш гузошта шуд ки иборат аз автобуси даруншаҳрӣ, автобуси байнишаҳрӣ, электробус, автобусҳо бо муҳаррики гази табиӣ, троллейбусҳо бо низоми худрав ва автобуси дуошёна мебошанд. ҳамаи нақлиёти пешниҳодшуда ҷавобгӯи талаботи ҷаҳонӣ буда, тибқи стандартҳои экологии Евро 5 ва Евро 6 энергия масраф карда камхарҷ мебошанд. дар муаррифии маҳсулоти Акия Авесто роҳбарияти ҳокимияти шаҳри Тошканд, сохторҳои марбутаи соҳаи нақлиёт ва директори генералии ширкати саҳомии Тош шаҳар трансхизмат ҳузур доштанд ва бо назардошти сифат, хусусиятҳои технологӣ ва тарроҳӣ ба маҳсулоти пешниҳодӣ баҳои баланд доданду онҳоро дар баробари нақлиёти кишварҳои хориҷӣ рақобатпазир донистанд. ин назари масъулони кишвари мизбон бесабаб нест, зеро ки истеҳсоли автобусҳо тибқи стандартҳои байналмилалӣ сурат мегирад ва муҳаррикҳо дигар қисмҳои эҳтиётӣ аз ширкатҳои машҳур аз қабили Мерседес Бенз, Занрад Фабрик, Эллисон, Норбремсе, Бош ва ғайра фармоиш дода мешаванд. дар гуфтушунидҳои сурат гирифта миёни ду ҷониб аз ширкати муштараки Акия Авесто Автомотив Индастри дархост шуд ду намуди нақлиёт электробус ва автобус бо муҳаррики гази табиӣ CNG ба муҳлати 1 моҳ ҷиҳати озмоиш ва санҷиши техникӣ ба шаҳри Тошканд фиристода шаванд. масъулони ширкати ватанӣ иқдоми мазкурро қобили қабул шуморида таҳвили нақлиёти ёдшударо ба шаҳри Тошканд дар муҳлати кӯтоҳ ба нақша хоҳанд гирифт. ду ҷониб ҳамчунин дар хусуси заминаҳо ва имкониятҳои мавҷуд барои ҳамкории мутақобилан судманд мубодилаи назар ва пешниҳодҳои судманд карданд. бояд қайд кард, ширкати муштараки Акия Авесто Автомотив Индастри ягона ширкати ватанист ки ба истеҳсоли автобусҳо машғул мебошад ва токунун дар чандин намоишгоҳҳои байналмилалӣ Тоҷикистонро ба таври арзанда муаррифӣ кардааст.